бузургмери Баҳодур 9 июли соли 1992 дар деҳаи Ғазантараки ноҳияи Ғончӣ ҳоло Деваштич ба дунё омад. Соли 2010 мактаби рақами 51 зодгоҳро хатм намуда, ҳамон сол ба донишкадаи давлатии забонҳои Тоҷикистон ба номи Сотим Улуғзода дохил шуд. Мавсуф маълумоти ихтисосии филологи тоҷикро дорад. соли 2014 барои идомаи таҳсил ба Институти забон ва адабиёти ба номи Рудакии Академияи илмҳои Тоҷикистон шомил шуда, соли 2016 соҳиби маълумоти дуввум гардид. Фаъолияти меҳнатиашро дар моҳномаи Истиқбол оғоз намуда, аз соли 2014 то ҳол корманди рӯзномаи Ҷумҳурият аст. соли 2016 нахустин маҷмӯаи шеъриаш таҳти унвони ҳандболи турнаҳо дар нашриёти Истиқбол нашр гардид ва соли 2017 ба узвияти Иттифоқи нависандагони Тоҷикистон пазируфта шуд. соли 2018 сазовори ҷоизаи Кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон дар соҳаи адабиёт гардид. намунаи шеърҳояш бо забонҳои англисӣ, чинӣ ва узбекӣ тарҷума шуда дар маҷмӯаҳои алоҳида ва матбуоти даврӣ интишор ёфт.